салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо чӣ хел Одноклассник видео скачат кунем, аз ҳама роҳи осонша нишон метиҳем. Бо диққат тамошо кунен ва ёд гирен. Хоб, барои скачат кардани видеои Одноклассник медораем аввал Одноклассник ва кадом видеое ки ба шумо маъқул аст интихоб кара мегиред. баъде ки видео интихоб карден, падилитса мекунен ва дар инҷа копировать интихоб мекунен, яъне ссилкаи ҳамон видеоя скопировать кара мегирен. баъди скопировать кардан мебуроем инҷа ва браузери телефон медароем. дар ҷои поиск ссилкае ки скопировать карда гирифта будем вставит мекунем ва старт пахш мекунем ва дар инҷа бошад плей интихоб мекунем. пауза мекунен ва чӣ хеле ки мебинен стрелка тарафи поён ҳамуна интихоб мекунен ва видео дар телефони мо скачат мешавад. даромада проверка мекунем. ва чӣ хеле ки мебинен видео дар телефони мо сохранит шуд. ва метонен шумо ҳама хел видеои Одноклассник скачат кунен. ин буд ҳама роҳи осонаш. боқӣ ҳама каса дар паноҳи худо бошен. фаромӯш накунед подписка, лайк, поделиться кардана. то видеоҳои оянда. хайр, худтона эҳтиёт кунед.